ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо васаи мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастад баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли барои 6 1997 сола ки сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотораш 1.6 литр. хоб коробкаш механик аст. мошина мега ҳолаташ беҳтарина, 4 балонои зимни пачка, 4 яъне ки калпакои худаш, дари пеш электропакет, салон тоза, магнитофон, радной краска мега 8 моҳи дига ҳуҷҷат, яъне ки мошин 100% мега, яъне ки без коричнеят чимчи документош ам халия мега. мошин дар Москва аст, город Зеленград гуфта гаса, Зеленград ам хел город дар шаҳри Москва буда. дӯстони азиз, хай бо ани қадам мегиред. нархаш 75000 рубл, яъне ки мошин дар Москва. вариантои алиши ҳаста ба мошине ки дар Тоҷикистон бошад мега. алиш мекунем лабои навои мошина, яъне ки вариантои худро пешниҳод кунем. ба мошини Тоҷикистон мегад алиш мекунем. дар рақамо поёмода имо васа пайваст дорад, номерои Россия аст. дӯстон, кадом метавонед мехаред ки алиш мекунед, дар ҳамин рақамо пурра маълумоташа метавонед гиред. аз шумо хоҳиш фақат ки ҳамин лайкотона мондан гиред ва подписа кунед видеонавори моро. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрум ВАЗ 2107 молодёжин аст ки соли барои 6 2001 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механик аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонои 90%, 1 сола ҳуҷҷат, 4 дига дискаҳои худаш, салон тоза, магнитофон, радной краска мега. мошин молодёжина ки мошин қариб дасти як одам гаштагай хела. номерошам номерои фасоне ки ВАЗ 2107 номерош ранги номи мошин катия. мошин мега 100% мега срочно мега сум дар кура, яъне ки мефурӯшем. мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол нархаш 12000 сомон, ки боз камтар дига муомила мекунем мега. фақат одамони харидор занг зананд, хоҳиш карда беҳуда занг назананд, яъне ки муомилаш дар назди капоти мошин мешавад. ба кадоми шумо агар мошин маъқул аст, рақамошо дар поёни видео маромад метавонед занг занед, бештар маълумоти пурраша гиред. фақат одамони харидор срочно мега сум дар кора маромад. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрум Mercedes-Benz C-Class C-ка соли барои 6 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика. мошин мега ҳолаташ 100%, 4 диска дорад, 4 балонои средни нормални, электропакет, салон тоза. мошин мега дар ҳолати кория мега. бештар маълумотша мега ба телефон мефаҳмонем. мошин дар ноҳияи восеъ айни ҳол нархаш 40000 сомон, ки бозам савдо ва муомилаш дар назди капоти мошин бардорон. кадом агар харидор бошед, маромад метавонед ки маълумотои 100% аз соҳиби ҳамин мошин гиред. агар шумо махали мошини фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, магазин, чизе ки барои фурӯш доред, метавонед ки маълумотош қатъи сурatoш дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламада фурӯш даменем. фақат хоҳиш аз шумо ки лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон подписа кунед. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрум Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли барои 6 1995 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. хоб объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механик аст. мошин мега ҳолаташ беҳтарина, 4 балонои средни 60, 4 калпакои худаш, салон нормални, радной краска, ҳамин хелай баъдро хай чӣ хел ихтон мебинед мега срочно мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 27000 сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем мега. дар назди капоти мошин 95 сол аст. седан сол аст. дӯстони азиз, нархош хай арзанда, бу арзон мекунем, зури бад меша, яъне ки то 24 то 23 ҳам хел чора меарзад. хай бохтон аниқ карда гирен. рақамошо дар поёни видео метавонед маълумотои пурраша гирем. аз шумо хоҳиш мекунам фақат лайкотона мондан, лайкотон беҳад ба 30 дақиқа метавонед ки лайкона мондан гиред ва силка видеонавори моро метавонед подписа кардан гиред. чӣ мошине дар кор нависед, пешкаштон мекунем.
мошини фурӯши навбатии сайбардаро Mercedes-Benz C-класса ки C-чка соли барои 1995 сол астае. Судишвариш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Гази еврочодор объёматураш 1.8 литри простой коробкаш механика аст мега мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 диска 4 баллонои 70%, 1 сола ҳуҷҷат задагӣ пӯшидагӣ надорад мега хадавой мега нав каде мега соҳибшон мошин мега 100% мошина мега фақат савдош дар назди капота мега ба телефон савдо намешавад. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 30,000 сомония. кадоме ки мехарад мегӯяд муомилаш дар назди капоти мошин илтимос карда беҳуда занг назананд мегӯяд соҳибшон. дӯстон ба кадоми шумо агар ҳамин мошин маъқул бошад марҳамат метавонед ки мошини арзон радной краска мегӯям хеле золотисти свет аста. салон тоза как надам мегӯям мошина мегирӣ фақат ҳамин мекунӣ. марҳамат дигар маълумотша гирем. мошини фурӯши навбатимо дӯстон астае ваз 2106 молодежни астае ки соли бароишаш 2002 сола судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. объёматураш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 дискаҳои худаш 4 баллонои 50%, салон тоза радной краска мега мошин 2002 сола ки мега соҳибаш сайсяниш беҳтарина мега соҳибаш ягон камбудӣ надорад фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин дар ноҳияи ёбон айни ҳол қарор дорад. нархаш 15,000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин бардорон. хай кадомтон агар маъқул када бошад метавонед ки занг занед қатишон савдо када гирен ё ки хуб рафта аз пеш бинед баъд савдо кунед. агар шумо ҳам хали мошини фурӯшӣ дошта бошед хоҳем фурӯшда мондан метавонед суратҳои мошинтона қатъи маълумотҳои пурраш дар номери имо ба ҳасаб роӣ кунед. мо фурӯшда мемонем. мошини фурӯши навбатии сайбардаро ваз нив аста ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардаден. соли бароишаш 2001 сола ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. объёматураш 1.6 литр коробка механика мега мошин сайсанш хуба мега соҳиб як дона сурат дошта. мошин мега 100% 4 баллонои миёна нормалия мега хоб радной краска салоншам тоза мега мошин яъне ки дар ҳолати кори беҳтарина мега соҳибаш. хай бо кадоме ки хали мошин хайдор боша хай аниқ кадам мегирахт чун рақамошон ҳаст. мошин айни ҳол дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 25,000 сомония ки бо савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин бардорон. кадомтон агар ки ҳам хел мошин харидор бошад метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед маълумотҳои аниқша аз соҳибашон гиред. фақат хоҳиш ки лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро подписач кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯши навбатии сайбардарон ваз 21014 астае ки молодежни кадагиат соли бароишаш 2004 сола ки судишвариш бензини холия мега соҳибшон тоқа бензини кадигаштагиае. объёматураш 1.6 литри простой коробкаш механикае мошин мега сайсяниш беҳтаринае. 4 дискаҳои нав зодо мега дискаҳои простоиша мега гирифта мега 4 дискаҳои замона мега часпондем. 1 сола танировка электропакет центра замок обогрев сиденя мега дорад. 6 тага самбуфер мега дорад қатъи калонкош мега хадавой ҳамаш кагда мега салонош тоза мега соҳибшон мошин чоткае. ягон расход надорад мега фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 24,000 сомония ки савдо ва муомилаш мега дар назди капоти мошин беҳуда занг назананд мега соҳибшон фақат одамони харидор муомилаш дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо агар мошин маъқул агар харидани бошед марҳамат метавонед ки дар рақами поён буда занг занед бештар маълумот гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайкотона мондан гиред барои мо дастгирӣ кунед. мошини фурӯши навбатии сайбардарон Daewoo Nexia аста ки соли бароишаш 2002 солае. мумкин узбекия чун 2002 сола хай бо намедон аниқ мекунед. хоб судишвариш бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёматураш 1.6 литри простой коробкаш механика аста. мошина мега ҳолаташ беҳтарина 4 диска 4 баллонои 60%, электропакет салон тоза чихол магнитофон радной краска ҳамаш 100% мега соҳибшон яъне ки мошина бе камбудӣ ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 12,000 сомония ки бозам савдо мекунем мега соҳибшон. мошин ози дар хонашона яъне ки мошин бозода тоғри нагирифта савдошон ози дар хонашона яъне ки бо савдо ҳам мекунанд муомила дорад мега соҳибаш. ба кадоми шумо агар хеле мошин лозима марҳамат рақамошон дар поёни видео аста метавонед аниқ када мошина харида гиред ва маълумоти пурраш аз рақамҳои поён буда. мошини фурӯши навбатии сайбардаро ваз 2107 молодежни астае ки соли бароишаш
1990 сола ки судишвариш бензин газорат кор мекунад абиё мотораш як 5 литри простой мега соҳиб шум. Коробкаш механикаси мошин мега ҳолаташ 100% мега 4 та балонҳои пачка 4 та дискаҳои худаш мегад, яъне ки як сола ҳуҷҷат ҳамаш қоидаҳои фаррои ксенин мега дорад. Дӯстони азиз, мошин салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. Мошин ҳолаташ беҳтарин мега соҳиб шум. мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. нархаш 11500 сомон, яке бозам дар назди капоти мошин савдо ва муомила мекунем мега соҳиб шум. ба кадоми шумо агар хеле мошин лозим аст, рақамошон дар поёни видео аст, метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг загирем. фақат хоҳиш мекунем ки лайкотро мондан гирем. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатии сабадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои 6 1993 сола ки судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 8 литр мега соҳиб шум. коробкаш механика мега мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад мега 4 та диска, салон тоза мега раднои краскай, фақат як хадавой мекунем мега тамом дига ҳама ҷош 100% мега намедонам. дӯстони азиз, мошин соза мега бо нархи арзона. мошин дар шаҳри ваҳдат нархаш 25,000 сомон, яке бозам дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. срочно фақат одамони харидори аниқ бошад мега муомила мекунем. мошина мега як хадавой мекунем, дига ҳама ҷош қоидавия мега соҳиб шуд. ҳамхел маълумот додагӣ ҳастанд. барои дӯстоне ки ҳамхели сечкаи арзон пурсида, ина ба шумо агар ки маъқул бошад сечкаи арзон дига айдади арзон ёфтан қин аст, метавонед ки дига маълумота гиред. мошини фурӯшии навбатии сабадро Mercedes 190 аст ки соли барои 1990 сола. хоб судишвариш бензин газ дорад кор мекунад. абиё мотораш як 8 литри простой, коробкаш механика аст. мошина мега ҳолаташ соза мега соҳиб шуд. 4 та балонҳои 60%, 4 та дискаҳои худаш, люк дорад кор мекунад. салон тоза, магнитофон, ҳамаш чизҳои раднои аз худаша мега срочна мефурӯшад мега. нархаш 20000 сомон, яки алиша мешад ба ягон мошини майда кардем мошинои Opel Nexa ягон мошин бошад мега алиша мекунем мега дар шаҳри бохтар қарор дорад мошин, яъне ки шаҳри қурғодипада. дӯстон, кадомтон мехаред муомила арзон мекунад, кадоме алиш мега алиша мекунем мега соҳиб шуд, яъне ки вариантҳои худшона пешниҳод кунад. рақамошо дар поёни видео дӯстон азиз, марҳамат дига маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем. ин буд 12 мошине ки мо пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони намои шумо.